چنده؟ یتاش 4 سومون یتاش 4 سومون 20. Böyle خیلی kalınmış 5 somoniya. Салом алейкум. Алейкум ассалам. Чӣ дода? Назӣ. Хор назӣ сӯзӣ. Нишон. Наврӯзон муборак шавад. Раҳмат, шумо ва макак. Шумо. Ами магазини ҷурахонаи? Ҳо, магазини. Арсиколи майдак надоред? Арсиколи майдак? Мана. Як та теҷура. Мана. Кур мешаваш. Эб мепечонда макак. Не раҳмат. Ина ҷо. Ҳозир. Бақият ям. Не, бақия лозим не. Барои чӣ? И тӯҳфаи наврӯзӣ. ҷурахон омад саломаш гӯ. Хуб шудааст ака, хуб шудааст. Ака хуш омадед. Саломат бошед. Дари дукони мо барои шумо кушода ака, бо биед. Майлаш, хуб ака. Майли ака. Додира. Худо дод. 20 mişayma. Амҷосм шайти. Амҷосм шайти. Гавдест ака. Ира бина. Алло? Акаи ҷурахон? Чӣ хеле? Саломат бошед. Гӯш кӯ бародар. Ҳамун маошта бурдум, дар мағоза додум. Фурӯшандод ҳамунҷа буданд, як духтараку як бача додум 100 сомон. Саломат бошӣ бародар, наврӯзот муборак. Аладдин чӣ хеле? Мешавад ака, мешавад. Бе. Ҳамун сатсимарате? Чӣ сатсам? Калон сатсам ака? Саҳар овардан доданам ку амрате? Ака, чӣ хел саҳар? Марак то сатсимарам тес охиям. Сатсам. Ака, у одам арсикола гирифт, бақияш додум нагирифт. Гуфт наврӯзпулӣ. Наврӯзпулӣ? Бақияша нагирифт, наврӯзпулӣ гуфт ака. Гӯш кардем. Рост мегум ака. Шуморо шӯхии наврӯзӣ кардиям. Ин маоши худ май.